бисёр кори доварон шаффофу одилона буд. новобаста ки ин паҳлавон аз сангвор аст, аз тоҷикобод аст ё аз ноҳияи ҷаббор расулов ё аз дигар манотиқи кишвар. ҳама одилона, шаффофона воқеан ҳам имрӯз бибинед чунин ҳам бояд бошад. барои ин ҳамон такмили ҳунар, барои ин ҳам сайқал додани маҳорати доварон боз ҳам андаке дигар бо ки Саид Мухтор ҳам баробариро ба миён меовард. аммо зуд Маҳмадшариф раҳо ёфт. бисёр дифоъ кард ки албатта ба зону наафтад. вақт рафта истодааст. Саид Мухтор бояд ки фишорро боз андаке пуршидатар кунад. ой як лаҳзаи дигаре ки боз ҳам қувваи Саид Мухтор андаке кам мекард барои хотимаи барори ҳамин усул. аммо ибтидояш хеле беҳтар буд. ҳар ду ҳам аз майдон берун шуданд. ҳар ду ҳам инҷо боз дубора ба назари доварон бояд таваҷҷӯҳ кунанд. бале, огоҳӣ. Саид Мухтор дар бахши чаҳоруми факултаи варзиши донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсил мекунад ва Маҳмадшариф донишҷӯи бахши дуюм аст. дар ҳамин маъзани ҳунар боз ҳам Маҳмадшариф ин маротиба андаке ба саросимагӣ роҳ дод, аммо имтиёз аз даст надодааст то кунун. дақиқаи охиринат боз ҳам талоши Маҳмадшариф. огоҳӣ дорад. 15 сонияи дигар то ба хотима боқӣ монд. 48 49 50 10 сония. ҳаёҳӯи мухлисон. ой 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 бадан дуюмин бадан акнун ба Маҳмадшариф насиб шуд. як сонияи дигар, як сонияи дигар. акнун Маҳмадшариф худ бовар дорад ки дигар дар як сония Саид Мухтор кореро сомон додан наметавонад. ва бо ҳамин тартиб Маҳмадшариф Наҷмиддинов дар вазни то 75 кило як сония акнун як сония ҳам шояд нақш бозад инро ҳам интизор буданд. мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон гузаронда истоданд. ғолиби ин вазн намояндаи ноҳияи файзободи шаҳру навоҳии тобеи маркази ҷумҳурии Тоҷикистон Наҷмиддинов Муҳаммадшариф гардид.